шаҳрҳое ки айни ҳол маҳдудият ворид кардагӣ ҳастанд. кӯдаки яксолат ройгон мебошад. документере ки проверка карданиен ҳамун документам аз қафош рой кунед ва мо тарафдорем ки тамошо накунанд барномаҳои мораву видеоҳои мора. барои нест кардани ҳама намуди дардҳо ширкати шифофармо ба шумо ҳиҷома карданро тавсия медиҳад. суроға шаҳри москва. инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд, пас ба шифофармо муроҷиат кунед. эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. маҳдудиятҳои нав дар Федератсияи Россия оиди парвозҳо дар бахше аз шаҳрҳои Россия. тамдиди маҳдудияти парвоз ба бархе аз шаҳрҳои ҷанубии Федератсияи Россия. мутобиқи маълумоти Росавиатсияи Федератсияи Россия, чандин парвозҳо бо чандин фурудгоҳҳои ин кишвар маҳдудият ворид карда шуд. низоми маҳдудиятҳои парвозҳо дар фурудгоҳҳои ҷанубӣ ва марказии Русия то рӯзи 18 июн мебошад. яъне ки баъди 18 дар шаҳрҳое ки маҳдудият ворид кардагиянд парвозош барқарор мешавад ё ки не, оли мутаассифона аниқ нестай. Росавиатсия ба ширкатҳои Федератсияи Россия тавсия додааст ки аз масирҳои дигар барои анҷоми парвозҳо айни ҳол истифода намоянд. шаҳрҳоеро номбар мекунем ки фурудгоҳҳо дар ҳаминҷа парвоз ба анҷом намерасонанд. анапа, белгород, брянск, воронеж, краснодар, Курск, Липецк, Ростов ва чандин шаҳрҳои дигар ки айни ҳол маҳдудият ворид кардагӣ ҳастанд. ва ба ҳамин хотир ба ҳаматон тавсия метиҳем ки касое ки ба Федератсияи Россия сафар карданиен, ҳамин шаҳрҳое ки мо ном гирифтем, ба ҳамин шаҳрҳо билет нахарен. баъди 18 аниқ мешавад ки барқарор мешаванд парвозошон ё ки боз маҳдудията продлид мекунанд. шоми саёд нависонда. салом алейкум дӯстон, ай бай ай хизмат гирехтан. шербача бошӣ бояд хизмат кунем. бале бародари азиз, ватана бояд мо шумо ҳифз кунем. агар ки мо хизмати ватан модар накунем, ягон миллати бегона омада дар ватани мо хизмат намекунад. Рӯзиев нависонда. худоҷон нигаҳбонат боша ака. ба пеш ман 3 кӯдак дорам, 5 сола, 3 сола, 1 сола. душанбе мерам. кадом компания билетҳо чандсумӣ боша мегуфтен? ай худиам, ай кӯдакоам, раҳмат. кӯдаки 1 солат ройгон мебошад ва кӯдаки 5 солаву 3 солат ё ки 50% пули билетшона мегиранд ё ки 60%. суник нависонда. ака ман 17 сола будам, Россия омадам. мигратсионкам часни буд. аҳози 18 солаем. чӣ хел кунам? документҳо ман на патент дорум, на регистратсия. ман дастургутум ака. ҳазор раҳмат барои фаҳмидантон. та аз Федератсияи Россия як бор берун мебирой, яъне граница пересикат мекунем. шериф нависонда. салом акаи Сорбон, як хоҳиш аз шумо. ягон сайт барои проверкаи одамои депорт шудагиҳо штоби данёша бе ҳамон одама фирсон депорта ё ки не, илтимос бисёртар дастгирӣ хуб мешавад. саломат бошӣ бародар. як роҳи осона барои ҳамаи шумо тавсия метиҳем оиди проверка кардани документотон. и бартер ҳисоб мешавад, бигем агар хато намекунем. чӣ хеле ки медонем, дар канали ма конкурс рафтесай ва нархи билети конкурси ма 300 рубла дар бар мегирад. шумо ай ҳами конкурси ма 2 дона билет мехарен ва ҳуҷҷатотона роӣ мекунен дар WhatsApp, проверка мекунанд. яъне ки шумо ҳам соҳиби билети конкурс мешен ва ҳам документҳои шуморо проверка мекунанд. барои билет харидан сумтона дар ин ҳами картаи Сбербанк бипартоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. ногуфта намона. шумо чектона роӣ карден, документере ки проверка карданиен, ҳамун документам аз қафош роӣ кунен дар WhatsApp. ина рақамҳои WhatsApp. и дастгирӣ барои шумо ҳам соҳиби билет мешен ай бозӣ ва ҳам документотона проверка мекунен, агар ки 2 дона билет бигирен. ашуров нависонда. ман рӯзи 9 июн Россия омадам, аблава нест. бале бародари азиз, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагиай алакай. Файзиев нависонда. мешава ҳолиам двойное гражданство гирифта. спасибо, пешакӣ жду ответа. не бародари азиз, айни ҳол ду шаҳрвандӣ бидан мумкин нест, танҳо аз як тараф.
мебанависондай бародар зиқ нашав меган саг ҷакидан мегира корвон рафтан мегира мефаҳме мов реклама аввалаш уқа вақтера намегира хуб гира 1 дақиқара мегира просто бесабрӣ ё мешава ку ҳами рекламара гузаронда саломат бошӣ бародар барои хабар расонданад дуруст қайд кардӣ бародари азиз касое да маъқул нестанд ва мо тарафдорем ки тамошо накунанд барномаҳои мораву видеоҳои мора. салом алейкум, акаи Сорбон 17 солара патент мекунанд дар Москва барои кор. Қонунгузории Федератсияи Россия барои шаҳрвандои хориҷӣ ва шаҳрвандои худаш то 18 сола ки нашаванд барои кор ва фаъолият кардан иҷозатшон наметиҳад. Алиев нависондай: салом алейкум бародар Сорбон, ҳамин саволи мара илтимос ҷавоб де. Барои зангирӣ аз военкомат иҷозат гирифтан зарур аст ё ки не? военкомат причом барои занг гирифтан. Барои занг гирифтан оли бисёри нафаро меган ки агар военни билет надошта бошӣ ЗАГС намекунанд. Ё бисёри нафаро меган ки агар военни билет надошта бошӣ Россия рафтан наметонӣ. Ин гапҳо ҳамаш гапҳои дурӯғай ва гапҳои беасосай. ҳамин гапҳо аз байни мову шумо мардум беасос меброяд, баъд ҳамин хел паҳн мешавад. Ба ҳамин хотир ҳар як суханеро мефаҳмед, ҳамуро камтар анализ кунед ки то чӣ дараҷа логична ҳамун сухан ҳамун ҷумла то'g'ri мегирад. Олимов нависондай: салом алейкум ака, ҳамин нашоти граница чанд сол кор мекунӣ, баъд граница мегзарӣ дар Россия, бо миёй айсари нав документ мекунӣ, ҳамира мегуфтен. Қонунгузории Федератсияи Россия барои шаҳрвандои хориҷӣ иҷозат додагӣ ҳаст ки то 2 маротиба патентҳои худшона проделит кунанд бе убур кардани марз. Танҳо 1 моҳ пешакӣ шумо бояд биред муроҷиат кунед барои проделени кардан, вале дар бори сеюм шумо бояд ҳатман ки граница бигзаред. Неважно нависондай: бародар чанд бор дар Инстаграм нависам чизе намегӯӣ. Агар натони бигӯ наметонам. Сорбон бародар хафа нашаву камтар такаббур шудаӣ. Аз Аллоҳ битарс, ин такаббурӣ ба ту намезебад. Бародари азиз, мумкин ягон вақте ягон сухани ма ҳамчун такаббур мара да ту нишон дода бошад, вале ин маънои ура надорад ки ма такаббурам ё ки дигар чиз. Як гапе ки меган то аз наздик бо як одам шишсихез накунӣ, ура намефаҳмӣ ва намедонӣ ки чӣ гуна одамай. Ба ҳамин хотир барои баъзеи шумо гуфтанием ки аз дили худтон ҳар гуна гап набофен, ҳамчун занак ғайбат накунед. Мақсади гапам ба худтон ҳам гуноҳ нагирен. Ва ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунам. Ма то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.